ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сомонаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба сайти мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст бадрон Toyota Corolla ҳаст ки соли бароишаш 2009 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механика, сайзтани мошин мегӯяд бениҳоят тоза. мошин мегӯяд 11 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, 6 моҳи дига танировка, 4 дискат мегӯяд нав аст, 4 та покришкаҳои пачка, кондитсионер, электропакет, задни камера, видеорегистратсия, ҳамаш кор мекунад. мегӯяд мошин мегӯяд бениҳоят тоза, танировка, ҳуҷҷат балон ҳамаш сатвои навае. нархи мошин мега 79 000 сомонӣ аст. бо арзон ҳам мешавад. танҳо дар назди капоти мошин ба телефон умуман савдо намешавад. 2009 солае ки мошин мега сайсани тоза. 79 000 сомонӣ танҳо дар назди капоти мошин мега муомила мекунем. одамони харидори конкретна, одамоне ки намехӯранд ради интерес мега мо занг назанам, барое ки одами коргаранд. ин мошин дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. номерошон ва видеонай. кадоми шумо харидори аниқ бошед, марамат занг занед. дигар маълумоти пураша аз соҳибашон гирифта ва мошина аз пеш бинед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Opel Vectra A аст ки соли бароишаш 1995 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр гуфтааст, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега хадавои кадагӣ, 4 та балон мегӯяд пачка, 4 диска, мотор беҳтарин, хадавои ҳамаш 100%. радной краска, салон тоза, микрофонаш кор мекунад. балон дискамаш мега нав, хадавоишам нав кадагӣ. нашуд ҳуҷҷати мошин ягон чи нагуфтиянд. нархи мошин мега 26 000 сомонӣ аст бадрон. бо муомилаи хуб мешавад. омада аз пеш бинен, савдо када метия мега соҳиб шуд. нархи мошин 26 000 сомонӣ. инашам дар туратура Душанбе қарор дорад. кадоми шумо мехаред, маърамат тамос гиред. мошини фурӯшӣ аст бадрон бояд тайга аст Toyota Corolla ҳаст ки соли бароишаш 2008 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр, коробкаш автомат, сайзтани мошин мегӯяд нахаду беҳтарин. 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 та балонаи 80% мегӯяд, кондитсионер, электропакет, ҳамаш задни камера, монитор ҳамаш 100%. 1 сола ҳуҷҷат дорад, 2008 сол бензин газ. не ки нагуфтанд ки гиҷо ҳами сол истеҳсоли гиҷоа нагуфта, инаша пурсида мегирен. нархи мошин мега 73 000 сомонӣ аст. бо арзон мешавад. мошин хари конкретан боша мега аз пеш омада бин муомила када, яъне ки савдо мешавад бадрон. ин мошинам дар туратура Душанбе пойтахт бадрон. кадоми шумо мехарен, номерои мегафоншон нависагаста, маърамат занг занед. агар шумо дар намхали мошинои фурӯшӣ хонаи заминӣ ё ки квартира ягон чи барои фурӯхтан намхали дошта бошед, метавонед ки сурат, маълумот, адресша ҳамаша нависа рой кунед. мо дар видеои оянда реклама эълонда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон ВАЗ 2107 аст ки соли бароишаш 2005 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 1.7 литр, коробкаш механика, сайзтани мошин мегӯяд беҳтарин. 4 та диска, 4 та балонаи нав, салон тоза, магнитофон, радной краска сафед, мошин мегӯяд нахаду, мотор соза. мошин мегӯяд идеални сайзтани омода аз пеш бинен мегӯяд муомила када метием. 2005 сола 1.7 литр мотор, бензин газ ҳардуш кор мекунад. нархи мошин мега 13 000 сомонӣ аст. бо арзон ҳам мешавад. ина бародарон будем ки дар комментара хоҳиш кардан ки хали ВАЗ 2107 молодёжни созтар шаванд. ина ба шумо вариантҳои хуб 2005 сол нахаду 13 000 сомонӣ ки бо арзон ҳам мешавад. инам дар пойтахт Душанбеда қарор дорад. кадоми шумо мехаред, номерои мегафоншон нависагаста, аз ин номеро дигар маълумотша гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Opel Vectra A аст ки светои вишрои олучагӣ соли бароишаш 1999 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр мегӯяд, коробка
механика. Мошин мегӯяд дар ҳолати хуб қарор дорад. Мошин мегӯяд солшам агар кӯҳна бошад, ки мошин нахадо мегӯяд дар ҳолати кория барои кор рафтан омадан ё ки барои ягон исӯзу такси ягон чи мешавад. Хай бо дигар маълумотша мегирем. 4 балонаи 60% дискаҳои худаш, салоншам тоза, кор мекунад, ҳамаи магнитофон, ҳама чизаш. нархи мошин мегӯяд 11000 сомонӣ аст, бо арзон ам мешавад. Ин мошин дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. Агар ягон маълумотош кам бошад, ягон маълумотша хоҳем фаҳмидан, рақамҳои инашам мегафон аст, метавонед ки аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша гирен. мошин дар шаҳри Ҳисор 11000 сомонӣ. ягон маълумотҳои камбудиша метавонед аз соҳибашон аниқ карда пурсед марама. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Opel Astra J аст, ки соли барои шуш 1998 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литраи коробкааш механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. нахадва мега соҳибаш. мошин мега кондитсионер дорад, кор мекунад. тонировкаш 7 моҳи дигар мондагӣ аст. 4 диска, 4 балонаи 80% дорад. объем мотораш 1.6 простоя мега газ бензин кор мекунад. кондитсионер, тонировкашам 7 моҳи дигар срок дорад. мошин нахадва мегӯяд, срокшона сундар карда мефурӯшем. хобадон агар ба шумо маъқул бошад, бохай дигар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон мегӯяд ки мошина мега нархи ахиронша мега срокшона сундар кунад. нархи мошини бардор 36000 сомонӣ аст, ки нархи ахиронша мега дигар аз 36000 сомонӣ арзон намешавад. агар шумо харидоред, марама тамос гиред. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Opel Astra FI, ки дар кузови хетчбек соли барои шуш аз 1995 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. мотораш простоя 1.6 литраи коробкааш механика. мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин мега ҳуҷҷат дорад, мега задни камера, тонировка 1 сола, дигар маълумоти пурраш мега бо телефон. тонировкашам срок дорад, ҳуҷҷатошам ҳастад то моҳи мая. хадавои нав кардагӣ, балон мега нав, 4 дискаи рамашка. мошин мега нахадва мега омада аз пеш бинен муомила карда метем. нархи мошин мега 28000 сомонӣ аст, бо ягон сум арзон мешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ. кадоми шумо дар ҳам тарафҳо бошед, рақамҳошо навистагӣ аст, мегафон. аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотшо метавонед гиред. шумо дам агарам хари мошинои фурӯшии хона замин бошад, инам хироӣ кунед, мо рекламада фурӯшта мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Daewoo Nexi аст, ки светои сафед соли барои шуш 1995 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш простоя 1.6 литраи коробкааш механика. мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин мега мотор беҳтари ҳуҷҷат дорад, ки нагуфтиям чанқа. мошин мега ҳамаҷош 100%. хай бо дигар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон мегирем. хоб нархи мошин мега 10500 сомонӣ аст. камтара ки дигар арзон мекунад, мега бисёри бад не, камтар арзон мешавад. ин мошин дар ноҳияи Хуросон қарор дорад. 4 та балонаи 60%, 4 калпак, электропакет, радной краска сафед. ягон камбудӣ шояд дошта бошад, нагуфтед, инаша пурсида мегирем. мошин дар Хуросон қарор дорад. кадоми шумо харидор ҳастед, номери телефоншон навистагӣ аст, аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша гирем. аз шумо хоҳиш ки лайкотон нагузоред ва силкаи навори моро дар ватсап имотон подлиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Opel Astra F аст, ки дар кузови хачбек дигар светои золотисти, инам хеле радной. соли барои шуш 1997 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш простоя 1.6 литраи коробкааш механика. мошин мегӯяд нахаду сайстани. 4 та балон мегӯяд пачка, 4 та калпак. хоб ҳолати мошин мега 100%, хадавоишам кардагӣ, моторсоз аст. дигар маълумотҳои пурра мега телефон кати. нархи мошин бардор 27500 сомонӣ аст, ки бо ягон сум муомила мекунанд. инаша дар назди капоти мошин 27500 сомонӣ дар назди капоти мошин дигараш муомила мешавад. ин хетчбек дар шаҳри Душанбе қарор дорад. кадоми шумо агар харидори конкретан бошед, номери ҳавилоншо навистагӣ аст, аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Daewoo Nexi аст, ки соли барои шуш 1997 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш простоя 1.6 литраи коробкааш механика. сайстани мошин мегӯяд нахаду. аккумулятори пачка мега дорад, 4 балон мега соз аст. мошин мега хай хуба мега, дигар маълумотҳои пурраи бад будагӣ нест. мошин мега инами хел сайстани нахаду, ҳамаш кор мекунад мега соҳибшон.
нархи мошини бардон 12000 сомонӣ аст ки бу арзон мешавад. Радной краскай 4 балонаи 50 салоншам тоза нахаду. Дигар маълумоти пураша аз соҳибашон мегирем. 12000 сомонӣ ин мошин дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. номерашон тиселай. кадоми шумо мехоҳед марҳамат тамос гирем. шумо дар магар амхали мошинои фурӯшӣ хонаҳои заминӣ ё ки замини холӣ квартира ягон техника гов мол чизе ки барои фурӯхтан амхел бошад, метавонед ки шумо амхали суратоша қатъи маълумотош гирифта номери телефон адрес ҳамаша нависта роя кунед. мо дар видеои оянда инамхел фурӯшта рекламаи чотка кардан мепартоем. лайкора гузоред, навора поделиться кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро тага аст Toyota Corolla аст ки соли барои 2007 сол ки японка мега соҳиб шуд. Toyota Corolla 2007 сол японский. хоб бензин газ ҳардаш мегад кор мекунад. абё мотораш простой 1.5 литра коробкаш автомата сайстани мошин мегад нахаду. ягон камбудӣ надора мегад сайстани зурай. 4 диска 4 балонаи 70% электропакет кондитсионер нахаду. нархи мошин арзонака ки 55000 сомонӣ аст. бо ягон сум арзон мекунад. хай камбудишон нагуфтиян. агар ки медошт мумкин мегуфтан, надошта бошад мумкин хай бо рафта аз пеш худтон мебинед. нархи мошини 55000 сомонӣ ин мошин бошад дар шаҳри бохтари Қурғонтепа қарор дорад. одамони харидори конкретна бошад мега аз пеш омода бинанд, ягон сум муомила мекунанд. номерои мегафоншон навистага аст бардон. агар шумо харидор бошед Toyota Corolla арзонак будан ки дар комментар дӯстоне ки суроғ карданд. ина вариантҳои хуб аст. айдаст натен танҳо одамони харидор метавонанд тамос гиранд. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Opel Astra F аст ки дар кузофи караван намхели светои шоколадни намхели радной соли барои шуш 1991 сол ки неки мошин 90 буш ранги 94 95 сайсяния амехел краска дорад. бензин газ ҳардаш кор мекунад. абё мотораш 1.6 литра коробка механикае сайстани мошин мега нахаду барадорон. инам хел сайсяния аст. 4 балонаи простой дискаҳои худош аккумулятор моторам созай. мошин мега сирошона пул дар кор шуда мега мошина фурӯш дамода. нархи мошин арзона ки 17500 сомонияе бо ягон сум мега муомила мекунем мега ин мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. бо дамбардоне ки дар комментария хоҳиш кардан караванҳои арзонтар мони бардон ин набо темболе ки светои шоколад яъне ки светои нахаду яъне ки хадавои светай. кадоми шумо мехоҳед 17500 сомонӣ бо муомила мешавад. дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. номерои билайншон навистага аст. ай ҳамин рақамҳо метавонем пурра маълумота занг зада гиред. марҳамат. шумо дам агар ман будам хали мошинои фурӯшии майда, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, гов, мол, телефон, чизе ки барои фурӯхтан доред барадорон, метавонед ки суратша гирифта қатъи маълумотҳои пурра роя кунед. мо фурӯшда мегузорем. хоб ин бод 12 мошини фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.